додгоҳи вилояти хатлон дар минтақаи Кулоб ду милисаи ноҳияи Ҳамадониро барои латукуби як шаҳрванд қариб 57 000 сомонӣ ҷарима баст. ҳамчунин ин ду нафар дигар ҳақ надоранд то 2 сол дар ниҳодҳои умури дохила кор кунанд. назари капитан Шамсиддин Саидзода ва майёр Фахрдин Ҳакимзода ва вакилони онҳо ба ин ҳукм маълум нест. ҳамчунин гуфта намешавад оё онҳо аз болои ин ҳукм шикоят бурданд ё на. ҷазо дар номи ҷарима ба андозаи 912 нишондиҳанда барои собит таъин карда шуд. бо маҳрум кардан аз ҳуқуқи ishg'ol мансабҳо дар маҳкамати корои дохилӣ ба муддати 2 солӣ. кормандони милиса дар заминаи шикояти Нурмуҳаммад Абдурасулов сокини ноҳияи Ҳамадонӣ ҷазо гирифтанд. онҳо тибқи банди 316 яъне баромадан аз ваколатҳои мансабӣ гунаҳгор дониста шуданд. талошҳои мо барои гирифтани назари маҳкумшудаҳо ва ҷабрдида натиҷа надод. моҳи октябри соли 2023 Нурмуҳаммад Абдурасулов дар як суҳбат гуфта буд ки то охир аз даъвояш нахоҳад гашт. ҳоло маълум нест вай аз ҳукми додгоҳи минтақаи Кулоб розист ё не. ҷаъман дар минтақа соли 2023 нисбати 5 корманди милиса парвандаи ҷиноӣ боз шудааст.